Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, хушомадед ба канали Душанбе Сити. Обуна шавед дар канали мо, зангулаи каналро паш кунед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар наворо лайк монед. Мо ҳаракат мекунем ҳар рӯз хонаҳои нав пешкашатон гардонем. Имрӯз мо қарор дорем ҳамватанони азиз дар ноҳияи Сино, кӯчаи Сомон 26, ориентир Гипразем, Чимтепа 201 базаи Россия. Кӯчада медароем. Айна инҷа хона сар меша то навзабора. Оза дирнша мемонем. Тамошо кунем бо диққат. Хона 7 аз 7 сотиқай. Ина то намзабора. даруни хона медароем. Бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Хона навес. Хонада хеле шид зиндагӣ намекунам. Ай меҳмонхонаи берунгиш сар мекунам. Раҳдай меҳмонхона деспе мондаги 7 ба 3 комнатаи мо. Хеле шид зиндагӣ намекунам. Камтар кор дорам. Ҳавои задаги, ҳавояш хистагӣ. Свет дорам. Мақсад лампочкаҳош сӯхтагӣ. Кирпичи пухта қати сохтаги хонаҳо. Анҷомхона дора. Анҷомхона. Инҷа тапчан. Тоистонда. Шини. Инҷа як комната дора. Светш. Гуфтем ки светош камтар. Лампочкаҳош сӯхтагӣ 3 ба 3 ай хонаи мо. Ҳечи надорам мақсад ягон диван. Асфалт кардагӣ. Боғ дора иҷада. Инҷада як комнатаи дига дора. Комнатаи мо 4 ба 3. Потолокш нахи деспе қати маҳкам кардагӣ. Масъалаи оби шаҳрӣ. Светошам светои шаҳрӣ проблема надорам. Мақсад оби светош доимиай. Ҳуҷҷатҳои хона 100%. Инҷа метавонед дарвоза кунед. Авҷа як кӯчаи дига мешава. Кӯчаи раҳи кӯчаи метавонед инҷа дарвоза кунед. Мақсад аделна хона созен. Агар мақсад ягон оилаи калон боша метавонад дета хона дета деэтажай я этажай месозӣ. Иҷада хай ҳуҷҷатхонаша як дари дига дора айсин. می‌داریم داریم می‌خونم.
як хонаи аввал даята сразу медонем як хона мешава одамай дадриш севним ба чорнимай неми хона инҷа калидор кухни медароем сразу кухни мешава кухни мо 4 ба 3 4 ба 3 пластик задагаи 4 ба 3 полуш ламинат задагаи ҷамо полуш як комнатаи дига мешавад свет надора комнатаи мо 3 ба 3 чизе дора чизош местама сак кондиционер дора дига чизо дора чизош қаст як комнатаи дига зали дарунӣ светш нест полиҷаш беспер аминасиҷаш 5 ба 3 комнаташ абои задагӣ потолок созахай торикай ашиш мепурсем лампочка надоштаст иҷа як комнатаи дига спальня 3 ба 3 аи комнатаи мо эмулсия задагиай камтарак масак боя рангу бор кардан акураи сар монтаж кардагиай чизиш мавҷуд нест патрон қатӣ ламинат ане душиёиш 3 ба 2 кафе задагӣ овош проблема нест гуфтем калидор абои задагӣ мебарем ба беруни хона як бор дига такрор мекунем нархи навои хонара мегем овои шаҳрӣ гуфтем светои шаҳрӣ як бори дига такрор мекунем ҳамватанони азиз хона қарор дорад дар ноҳияи Сино кӯчаи Сомон Гипразем дарвозаи Чимтепа рост 400 метр меои базаи 201 рӯсо мешава хона кирпичи пухта қати сохтагия 7/10 сотиқай 7 дар хона дора алишам мешава ба хонаи сехонага сексия канализатсия надора хона нархи хона ҳамватанони азиз $75,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад номерои телефон барои тамос 938 50 53 53 985 03 94 985 22 32 29 иш вайбер дора вайбер ватсап дора метавонед охиронгӣ номеришда муроҷиат кунед агар ватсап вайбер дар кор боша номери 985 22 32 29 да муроҷиат кунед хай намехе ҳамватанони азиз свету обш проблема надора ҳуҷҷатошам ҳамаш 100%ай нархи хонара гуфтем курсо мебурад дар рӯи экрани шумо ба тоҷикиву русӣ
охири кӯча устда айс меояд. дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳамватанони азиз, дастгирӣ кунед канали мо чандқа видео накарда будем. ҳаракат мекунем ки ҳар рӯз видеои нав пешкашатон гардонем. обуна шавед. касоне ки бори аввалин, зангуларо паш кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. худо нигаҳбонатон.